ҳамасола бо фаро расидани фасли баҳор миллати тоҷик чун анъана барои ҳифзи суннатҳои неки наврӯзӣ дастаҷамъона ба расму анъаноти ин ид арҷгузорӣ менамояд. Барои дар сатҳи баланд таҷлил намудани Наврӯзи аҷам чорабиниҳои гуногун аз қабили мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ, гӯштингирӣ, бузкашӣ, бандкашӣ ва ғайра дар сатҳи баланд доир мегардад. Мардуми кишвар дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашн бо дастархони идона ва рӯҳияи наврӯзӣ бо шириниву кулча, суманаку меваҳои хушк ба майдони ҷашнгоҳ меоянд. Дар бештари ҳолат чорабиниҳои наврӯзӣ бо ҷамъи мардум дар майдончаҳои варзишӣ ва ё канори рудҳо гузаронида мешавад. дар ин нигориш намунае аз анъанаҳо ва мусобиқаҳои наврӯзиро ки дар натиҷаи мушоҳидаҳо ба даст омаданд пешкаши шумо мегардонем.